أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدس. Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписаться, барои суханои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат. Ҳар рӯза подписчикои нави ки дар канали ман меҳмон шудастен, ҳама каса хуш омаден. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунед. Иди ҳамагитон муборак бошад, дӯстони беҳтаринам. иҷа саҳари идай дастархон соз кардастам. Пухтупазои кадаги мане ки ягонташа видео кадаги нестам тарзи тайёр карданша. Дар каналам ҳаста рецептош. ҳам бо вақтам камтарак буд ки видео кунам. Баъди тайёршавиш бам хе камтараки видео кадагим тамом. Ине хали торти снежинка тайёр кардам, маззашам ба маззае, видшам хушрӯяй дари дастархон. Баъд ду намуд пирожное пухтам, печенье тайёр кардам, самбуса пухтам. Ино ҳамаш дар канал ҳастай тарзи тайёр карданаш. Хомшӯрбо андохтам ду дег, як деги калон бо якта майда тарак. Хомшӯрбои бамаззаштаги буд. Дастархона соз кардаиста будам ки меҳмон омадак, ба дигар видео накардам баъди соз карда шуданам. Бисёриҳо савол метиҳанд ки имсол Тоҷикистон меравем ё ки не? Не, аку имсол рафтанӣ нестему, бо худованд худаш медонад. Дӯстони азиз, иҷада интернет-магазини якта бонуи тоҷика барояшон тавсия додаистам. Магазиншонда курта, шарф, румол, абаяҳои фасон мефурӯшанд. Качествои нағза, ина видшан бинен чиха хушрӯяй. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия мекунанд. Номерои телефонша рӯи экран дар мондагиён ватсапу телеграм дорад. Ссилкаи магазинша дар комментария мемонам. Марҳамат дароем бороша тамошо кунед. Ягон чи маъқул мешавад туна харидорӣ мекунед. Касе ки телеграм надошта боша дар ватсапуш нависен. Инами номерои рӯи экран будагида ҳам ватсап дора, ҳам телеграм. ана иҷада бошад дуюм рӯзи идай ош тайёр кардаистам. Хона меҳмон мебиёяд. Инам халда дег, як стакан равғана рехтам, растительное масло 200 мл мешавад. Баъд як пиёлаи дигар равғани зағира рехтам, уже ширин кадаги тайёрай. 800 грамми дигар гӯшта андохтам, бирён мекунем. инам хал гӯштмон ки бирён шудак ба дута пиёза реза мекунем, меандозем. Пиёзи калон боша якта, майдача боша дута. Акуи тарзи тайёр кардани оша ҳамая метонаю. Хай будагистам бо духтаракои навхонае ки наметонанд тайёр кардан. Инам хал видеое тамошо мекунанд, ёд мегиранд. ҳозир 1 кило бринҷа ош кардаистам. Дар 1 кило бринҷ 2 кило сабзи гирифтагиём, 1 стакан растительное масло, 1 пиёла равғани зағир, 800 грамми дигар гӯшти гов. Бо рецепти пураша рӯи экран да менависам, мемонам. Баъди сабзиҳоя бинед ман калон реза кардаистам. Хеле борика ки баъд реза кунен агар даруни ошта ба об мешавад. Калона ки боша хушрӯ меистад. Бо сабзиҳои Россия чи хеле ҳастае ки об мешавад назар ба сабзиҳои Тоҷикистон. Инам хал гӯшту пиёзмон ки сурхак шуд, баъд сабзия меандозем. Бо ягон 10 минут бирён мекунем. Як пиёла нахӯд андохтам дегда.
морозилникда нахуди таркадагӣ тайёр доштум. намак меандозем, мурч, зира, ғураи гашнич, чӣ намуд приправае ки хоҳем ҳавае истифода мекунем. намакша бо мебинем каму зиёд шуд туғрӣ мекунем. 2 литр оба мерезем дегда, ҳамин хел мемонем, ягон 20 минут меҷӯша, баъд бринҷа меандозем. зербаки ош ягон 20 минут ҷӯшидак, баъдам 1 кило бринҷа шуштуму дегда андохтум. баъзе вақт бринҷа 5-10 минут тар мекунам, оби ҷӯшда баъд меандозум дегда. аҳози бошад тар накарда андохтум. вақте ки бринҷа тар накарда меандозем, об ай бринҷ 2 сантиметр боло бошад. вақте ки тар карда меандозем, бринҷа 1 сантиметр боло бошад. ҳарду хелшам хушрӯ мебиёяд. вақте ки ошам сахт ҷӯшиданда медарояд, баъд ҳамо бринҷои болоҳакша камтаракиро гардон мекунам, ки ҷоҳои хомакаш бо дуруни дег равад. инам хел оби дег хоқ шуд, кришкаша маҳкам карда мемонем 20 минут меиста тайёр мешавад. газа паст мекунем. аймобайн 20 минут гузаштак ошмон тайёр шуд. ҳозир алараш карда тарелкада мебардорам. бисёриҳо савол метиҳанд, ки чӣ хели бринҷ кати ош мекунад, ки яқа оши хушрӯ мебиёяд. бринҷи лазер кати духтаро мо ай бозор мегирем, неки да валбрисам ҳастай. дар кор боша гап занем, силкаша мемонамтуна. бринҷи лазер кати ҳам оши хушрӯ мебиёяд, ҳам ба маззаак мешавад. инам хел оша алараш карда тарелкада гирифтам, абед кадем. касе ки хӯрок хӯрдеста бошад, ба ҳаматон иштиҳои таом. умедворам, ки да ягонтатон мотиватсия мешавад, мехезен шумоям тайёр мекунем. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, навора ки тамошо карден, лайка фаромӯш накунен, комментария нависен. касе ки беподписка тамошо мекунад, подписатсия карда тамошо кунен. аз ҳаматон миннатдор мешам. баъд духтаракҳои хушрӯ касе надона, агар да телеграм канал дорум, да макс канал ҳастай, да инстаграм, ба да ватсап группа ҳастай барои занҳо. силкаи ҳамаша да комментария мемону, марҳамат дароен. умедворам, ки маҳқул мешавадуна. телеграмда активнитарум, тез сурату видео партофта меистом, ҳами прогулка меброем, ёки ягон чи мепазум, сурат мегирам, мепартом. назар ба ютуба да уҷа активнитарум. ба он чизе ки да телеграм мепартом, бисёрша да ютуб монда намешавад. барои ҳамин дароен подписатсия кунен, маҳқул мешавадуна. ай наздик катима шинос мешавем. ана иҷада боша ҳамроҳи шавҳарам якҷо кор доштаем, баромадагӣ будаем, коромона буд кадем. баъд заодно магазини вайкики омадем барои кӯдакҳо либосгирӣ. шавҳарам хучондаям либос мегиранд. манда хайрости гап ягон чи дар кор набуд, фақат кӯдакода гирифтему, мардакумда тамом. качествои либосош нағзакакай, бисёр вақт дар ҳамин магазин харид мекунам. иҷа хай бо бороша барои шумо камтараки видео кадагиам тамошо кунед.
ай магазини вайкики харид карда биромадем, дуюм этажошта инам хали ресторани морепродукт доштаи. Дар омадем хурдани заказ кардем, абед кардему баъд биромадем рафтем хона. Дар ҳамин ҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад. То навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.